салом бинандагони гиромӣ, шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. мусаллам аст ки ҳар узв бемориҳои хоси худро дорад. агар дар хотир дошта бошед, намоиши пешини мо доир ба сохт ва вазифаҳои узви калонтарини дохилии инсон ҷигар таҳия шуда буд. гумон мекунем ҳар кадоми шумо ба истилоҳи гепатит шинос ҳастед. аслан гепатит гуфта бемории илтиҳоби ҷигарро меноманд. аммо гепатит чӣ гуна беморӣ аст? дар ин маврид бо ёрии мутахассисони соҳаи тиб имрӯз доир ба ин беморӣ маълумот пешниҳод мекунем. агар бароятон ҷолиб аст, пас таваҷҷӯҳ кунед. мавзӯи имрӯзаи мо ба бемории гепатит бахшида мешавад. чун анъанае ки мо дар барнома дорем, сараввал мехоҳем донишу фаҳмиши мардумро оид ба ин беморӣ бифаҳмем. сокинони мамлакат доир ба бемории гепатит чӣ маълумот доранд? гепатит касали зарпарвин ба забони тоҷикӣ касали бисёр мураккаб аст. бисёртар аз овони ҷавонӣ бояд ки падар модаро аҳамият диҳанд барои ба касалии зарпарвин гепатит дучор нашудани фарзандо. агар касалии гепатита дар вақташ тавобат накунем, вай ба ҳолатҳои бисёр мудҳиш оварданаш мумкин аст. гепатит А ҳаст, Б ҳаст, С ҳаст. ҳамин чӣ қадар ки ҳарфҳои ин тараф аз А сар карда равем, агар вазнинтар шуда мегирад. Гепатит А, Б, ба фикрам С. Ҳамин қаша медонам. бахшиш ман намедонам. гепатит бемории гузарондаи А дорад, Б дорад, С дорад мисол. Не, маълумот надорем. Шунидагиемоне ки дар бораи маълумот надорум. Ну, что-то такое вирусное попадает в кровь, в организме. Вот. Но я слышал, что сейчас уже легче с ней бороться, потому что появилось лекарство А, Б, С. С, говорят, самый такой сложный, сложно излечимый. Это заболевание печени, как я знаю. У нее есть, если не ошибаюсь, 3 вида: А, Б, С. мо бисёр мехоҳем ки фарзандои мо солим бошанд, ба касалии гепатит ва дигар касалиҳо ҳам дучор нашаванд. тавре медонем, ҷигар дар тарафи рост, дар холигиҳои шикам, дар зери диафрагма ҷойгир аст. аз ин бармеояд ки бемории гепатит ба мафҳуми зарпарвин сахт алоқаманд аст. пас ин чӣ беморист? новобаст аз он ки дар асрҳои ҳатто пеш аз милодӣ ва баъд аз милодӣ, ҳангоме ки оиди микроорганизмҳо маълумот мавҷуд надошт ё ин ки тасаввурот ҳам гӯён ки надоштанд, дар олимони он марҳила аз ҷумла яке аз мутафаккирони барҷаста, файласуф ва тиби юнонӣ суқрот ё ин ки бо ибораи русӣ ҳамчун Сократ ба мо маълум аст, дар он марҳилаҳо ҳангоме ки онҳо намедонистанд микроорганизмҳо вуҷуд доранд, аммо оиди бемории гепатит онҳо тавсияҳо медоданд ва ҳатто тавбатам мекарданд. ва новобаст аз он ки онҳо нисбати микроорганизмҳо тасаввурот надоштанд, аммо ваё мегуфтанд ки қайд мекарданд ки дар ҳавои атроф ҳиссачҳое ҳастанд ки онҳо метавонад ба бадани одам гузарад ва дар натиҷа одам метавонад ки ба бемориҳои гуногун гирифтор шавад. ва ба ғайр аз ин оиди гепатитҳо ё ки зарпарвин файласуф ва табиби ҳамашинос ки дар тамоми ҷаҳон машҳур аст, ин абуали ибни сино. абуали ибни сино ҳам нисбати гепатитҳо, яъне ки зарпарвинҳо истифодагарӣ кардагӣ буд ва дар асарҳои илмии худ аз ҷумла алқонун оиди ин беморӣ маълумотро пешниҳод кардагӣ буд. дар он марҳила ҳатто дар асрҳои миёнагӣ ҳам ки нисбати микроорганизмҳо маълумотҳо набуд, онҳо маълумотҳои худро пешниҳод кардагӣ буданд. гепатит ин агар аз калимаи лотинӣ талаффуз кунем, ин маънош илтиҳоби ҷигар. гепат ҷигар, тит ин илтиҳоб, яъне илтиҳоби ҳуҷайраҳои ҷигар аст. ва дар асл на ҳама вақт илтиҳоб аст, чунки ин ном аз қадим омадааст, аз кадом давраҳое омадааст, ба ҳамин ном баъд монд. мисол мо гепатити Аро, гепатити
بیماری بودکین میگوییم. بیماری بودکین و نکی در اصل این بیماری پیش از بودکین کشف شده بود. پیش از بودکین معلوم بود. اما بودکین در روسیه یکمین مرتبه شده این بیماری رو نوشت. برای همین به نام این عالم مشهور این گپاتیت ماند. خب گپاتیت هایی که با واسطه پرینترالی یا با واسطه آب میگذرند در 99% حالت ها توبه شونده است و خود به خود شفا مییابند. به یگان دارو به توبت. آنها فقط اگر حالت های وزنی باشد برای توبت احتیاج دارند، اما حالت هایی که سبکند و حالت هایی که میانه وزنند به توبت ضرور ندارند، فقط وقت اینها را توبت میکنند و صحت میشوند. اما گپاتیت هایی که با واسطه خون میگذرند، این گپاتیت ها یک قسمش به شکل مزمن میگذرد و این گپاتیت ها باید توبت یابند. برای چی؟ برای آنکه گپاتیت هایی که مزمن میشوند اینا سبب پیدایش سیروز جگر و سرطان جگر میشوند. برای همین این بیمارها باید در نظارت باشند و توبت یابند. خب گپاتیت B ما گفتیم که در دنیا زیاده از 400 میلیون کس حاضر گرفتار گپاتیت مزمن B می باشد. این تخمین 5% اهالی دنیا را تشکیل میکند اگر از 8 میلیارد اگر حساب کنیم. و اما افسوس که نه همه اینها با تشخیص و توبت فرا گرفته شدند. قسمی کمشان با تشخیص و توبت فرا گرفته شدند. بیستاشم یول در سراسر جهان همچون روز گپاتیت تجلیل کرده می شود. سند تصادفی انتخاب نشده است. این زود روزی عالم و طبیب امریکایی باروخ بلومبرگ است که سال 1964 هنگام آموزش نشانه های زردپروین ویروس گپاتیت B را کشف کرد. албатта шумо шунидаед ки мегӯянд гепатит ба навъҳо ҷудо мешаванд, вале на ҳама ҷузъиёти ин навъҳоро медонанд. муайян карданд ки гепатити А, Б, С ба таври васеъ маълум аст, аммо ғайр аз онҳо гепатити Е низ вуҷуд доштааст ки махсусан барои занони ҳомила хатарнок мебошад. гепатити Д тавассути хун мегузарад ва танҳо дар якҷоягӣ бо вируси Б ташаккул меёбад. гепатитҳои F ва G бошад ҳанӯз пурра омӯхта нашудаанд. беҳтараш биёед ба мутахассисон муроҷиат намоем. ҳама рӯза ба ин бемориҳо садҳо ҳазор кас гирифтор мешавад ва мувофиқи оморҳои ҷаҳонӣ дар дунё 2 миллиард кас ба гепатити Б гирифтор шуда буданд ва аз ин 2 миллиард дар айни замон 400 миллионаш дорои гепатити фаъоли гепатити музмини Б мебошад. яъне на ҳама касе ки гепатити шадид мешавад, гепатити шадид Б ба гепатити музмин табдил меёбад. ва гепатитҳо як чанд намуд доранд. гепатитҳое ҳастанд ки бо воситаи хӯрок, бо воситаи об мегузаранд. инҳо гепатитҳои бо роҳи интералӣ, бо роҳи рӯда гузаранда мегӯянд. ба инҳо гепатити А ва Е дохил мешаванд. ва гепатитҳое ҳаст ки бо воситаи хун, бо воситаи алоқаи ҷинсӣ, бо воситаи амалиётҳои ҷарроҳӣ ва дигар амалиётҳо ба бадан дохил мешаванд. ин гепатитҳое ки бо роҳи парентералӣ мегӯянд сироят меёбад. ба инҳо гепатитҳои Б, гепатити С, Д, Ф, НН ва ғайра дохил мешаванд. дар ҷумҳурии мо аслан 6 намуди вируси гепатит вомехӯрад. ин гепатити А ва Е ва гепатити Б, С, Д ва Ф. холи афсӯс ки мо дар ташхис нест. ҳамин 5 намуд гепатите ки дар мо ташхис мешавад ва тавбат мешавад. гепатит ин бемории музмин ба ҳисоб рафта дар асл бо сироятёбии вирусҳо, яъне вируси гепатити А, Б, С, Д ва Е ба вуҷуд меоянд. сироятёбии ин вирусҳо дар асл
бо ду роҳ итмом меёбад. Дар асл ин гепатитҳои ки бо роҳи оби чиркин ва риоя накардани гигиенаи шахсии худ шахси одам сироят меёбад. Ин намуди гепатитҳо А ва Е мебошанд. Ин бемории гепатитҳои А ва Е бо ҳамун шахсоне ки риоя накардани гигиенаи шахсии худ, яъне бо нӯшидани обҳои ифлос, аслан гирифтори ин бемориҳо кӯдакон мебошанд ки худ дар асл гигиенаи худро риоя карда наметавонанд ва ин беморӣ хушбахтона ба худ антителаҳо ки хориҷ мешаванд, иммунитет яъне пайдо мешавад ва дубора бемор ба ин намуди гепатити А ва Е гирифтор намешаванд. ва дуюм роҳ ин роҳи гузариши ин гепатитҳои вирусӣ бо хун мебошад, яъне бо ҳангоми хун аз як ба хун ба бемор чакондани хун иловатан и баъд бо роҳи ҳамин алоқаи ҷинсӣ ва ҳатто бо ҳамун шахсоне ки бо як маънаи кӯшонаҳои ҳусн занон бисёртар муроҷиат мекунанд барои зебогӣ ва фикр намекунанд ки ҳамин як роҳи гузариш ҳаст бо ҳамин таҷҳизотҳое ки дар он кӯшонаҳои ҳусн вай карда мешавад истифода карда мешавад. Агар ӯ як карата набошад, осонака метавонад ба бемор вай кунад гузарад. гепатитҳои гуногун вобаста аз омилҳои ба амал оваранда, яъне ки мешаванд гепатитҳои аутоиммунӣ ин дар натиҷаи тағйирёбии хосиятҳои масъуни бадан, яъне ки новобаста аз таъсири омилҳои беруна дар даруни бадан дар организми инсон тағйиротҳои масъунӣ ба амал меояд ва дар натиҷаи тағйиротҳои масъунӣ дар бадан ҳиссочаҳои махсусе пайдо мешавад ки онҳо ба ҳуҷайраҳои ҷигар таъсир расонда дар натиҷа гепатитҳои ки зарпарвин авҷ мегирад ё ки пайдо мешавад. акнун доир ба нишонаҳои беморӣ. Гепатит аз он ҷиҳат низ хатарнок дониста мешавад ки дар аксари мавридҳо фавран ошкор кардани он хеле душвор аст. Тақрибан 80% одамон амалан рушди онро эҳсос намекунанд. Аксар вақт нишонаҳои аввалини беморӣ хастагии умумӣ, заифӣ, хунукӣ ва дарди буғумҳо мебошанд ки ба нишонаҳои аввали шамолкашӣ ва зуком хеле шабеҳанд. дар марҳилаҳои баъдӣ аллакай зарпарвин, гум шудани иштиҳо, дилбеҳузурӣ, хориши шадиди пӯст, васеъшавии пӯст, ошуфтагӣ ва тағйироти ногаҳонии вазн пайдо мешавад. гепатити шадиди С ягон нишонаи клиникӣ надорад. Бемор намефаҳмад ки ҳатто вай ба ин гирифтор шудааст ва бисёр вақт танҳо вақти тасодуфан ва ё бо мақсад агар ба шахси ба назди табиб биёд ва агар мо маркёрҳои гепатитро дар хун ташхис кунем, баъд маълум мешавад ки ин шахс гирифтори гепатити С мебошад. ва сеюм гепатите ки борои паренталит метавонад сироят кунад, ин гепатити Д мебошад ё делта вирус мегӯянд. ин ҳам хеле вируси хеле ҷигархор мебошад, ҷигархӯр ва қариб ки ин дар шахсоне пайдо мешавад ки дорои гепатити Б мебошанд. ва не танҳо худаш гепатити Д сироят намеёбад, танҳо ҳангоме ки Б ҳаст баъд сироят мегирад шахс. чунки барои инкишофи гепатити Д HBs антиген пардаи гепатити Б даркор ки вай аз инкишоф ёбад. бе ин вай инкишоф ёфта наметавонад. асосан зуҳури клиникии гепатитҳои шадид ин зардшавии бадан, зардшавии склераҳои чашм ва зардшавии пешоб ва берангшавии ахлод, беҳолшавӣ, бемадорӣ, дар баъзе беморон қай, дилбеҳузурӣ, дарди сар, баландшавии ҳарорати бадан то 37.5-38,
градус. ва вақте ки гепатити музмин фақат беҳолӣ, дигар ягон нишонаи гепатити музмин надорад. барои ҳамин ҳозир дар ҷумҳурӣ ҳамин хеле мақсад гузошта шудааст ки тамоми шахсон, тамоми шаҳрвандони ҷумҳурӣ ба ташхис фаро гирифта шаванд ва фаҳмида шавад ки то чӣ андоза дар хуни инҳо гепатит ниҳон аст ё нест. ва хушбахтона ҳозир дар тамоми марказҳои ҷумҳурӣ озмоишгоҳҳое ки барои ташхиси гепатитҳо зарур аст ҳаст ва фаъолият мекунад. ҷаҳон то ҳол ваксинаи зидди ин нави вирусро наофаридааст. ягона чизи хурсандиовар он аст ки дар муқоиса ба дигар навъҳо гепатити музмини беваксина дорад ва он табобатшаванда эълон шудааст. гепатити с метавонад тавассути хуни бемор, сӯзанҳои сироятёфта ва баъзан аз тариқи алоқаи ҷинсӣ гузаронида шавад. дар ҳар барнома мо доир ба ташхис ва табобати ҳар беморӣ сухан меронем. чун мо инҷо маълумоти умумӣ дар бораи бемории гепатит овардем, пас доир ба навъҳои ташхис ва табобати беморӣ ақидаи мутахассисонро мешунавем. табобати гепатити б дуру дароз аст. табобати гепатити б вобаста аз сину сол. агар шахс то 30 сола бошад, ҷигараш ягон халал наёфтааст, яъне ташхисҳои ҷигар, ташхисҳои биохимиявии ҷигар, ташхисҳои фаросадоӣ, фиброскан нишон медиҳад ки ҷигараш халал наёфтааст. новобаста аз миқдори вирус ба ин шахс мо дору намефармоем. фақат таҳти назорат меистад, бе дору бе табобат. лекин агар шахс 40 сола бошад ва каме тағйирот дар ҷигараш ҳаст ё баландшавии фаъолнокии ферментҳои ҷигараш ҳаст, ба инҳо таблеткаҳои зидди вирусӣ, ду намуд таблетка аст, ду намуд фармуда мешавад. намудҳош бисёр аст, не ду намуде ки нисбати дигарош беҳтар асту хубтар аст. ҳангоми гепатити С вақте ки шахс муроҷиат кард, новобаста ки ҷигараш халал ёфт наёфт, табобати зидди вирусӣ фармуда мешавад. ин шахсон аз 2 то 3 моҳ ҳамагӣ дору мехӯранд, 1 ё 2 ҳаб таблетка, ва ман гуфтам дар 99% ҳолатҳо ин шахсон пурра сиҳат мешавад. якчанд таҳлилҳо аз рӯи нақшаи протоколӣ мо мегирем, яъне тавсия дода мешавад ва баъди тавсия додани ҳанамин таҳлилҳои хун баъд мо ба табобат, яъне табибони пажӯҳишгоҳи гастроэнтерология ба табобат пурра ҳамон шахсро ба табобат фаро мегиранд ва фарқияти ин гепатитҳо аз он мебошад ки аввалан ё шахсон бо шакли музмини ин беморӣ муроҷиат мекунанд, баъдан ба ин беморон пурра баъди аз худ кардани ҳамаи таҳлилҳои хун, ҳамаи ташхисҳои ултрасадо, яъне ягона таҷҳизоте ки фибрози ҷигарро, яъне дар ҳолати гепатит омадани шахс ташхис мекунанд, ин фиброскан мебошад ки дар ҷумҳури ягона пажӯҳишгоҳи мо асбобро истифода мебарем дар беморон, ягона ҳаст. ин асбоб ба мо чӣ ёрӣ мерасонад табибон ки он фибрози ҷигарро дар кадом сатҳ айни ҳол бемор омадааст ва фаро мегирем мо, дар кадом сатҳ қарор дорад ин беморӣ. яъне ягона ҳамин асбоб дар ин пажӯҳишгоҳ қарор дорад ва баъди гузарондани ултрасадои фиброскан ва таҳлилҳои хун ба бемор табобатҳои зиддивирусӣ, агар ки лозим бошад, табобатҳои зиддивирусӣ аллакай тавсия карда мешавад. аз усул ин ташхиси серологӣ мебошад. ҳангоми мо ташхиси серологӣ ё ки иммунологӣ мегӯем, мо муайян мекунем ё ин дар хун ё ки дар сафедаи дар зардобаи хун мо муайян мекунем ҳамон антителое ки мо гуфтем, бо ибораи тоҷикӣ ҳамчун подтан меноманд, муайян мекунем ва дар дигар ҳолатҳо, масалан барои гепатити Б бошад, дар ин ҳолат дар бисёр ҳолатҳо антигенро муайян мекунанд. яъне ки вано як бо ибораи русӣ антиген мегӯянд, бо ибораи тоҷикӣ подзо мегӯянд, яъне ки подзо ба бадан меафтад ҳамчун антиген ва дар бар зидди вай подтан антителоо пайдо мешавад.
акнун дар бораи чораҳои беҳдошт, яъне чӣ бояд кард ки ба ин беморӣ дучор нашавем? оё чунин имкон ҳаст? пас таваҷҷӯҳ кунед. чораҳои пешгирӣ якумаш ин истифодаи ғизо ва нӯшокиҳои тоза. шумо донед ки аз куҷост оби менӯшидагитон, аз куҷо мебиёд, чӣ тавр аст ин безарар карда шудааст, хлор ҳамроҳ карда шудааст ё не, бояд донед. дуюмаш хӯрокатон бояд ки хӯроки пухта бошад, хӯроки кӯҳна набошад. дар масъалаи гепатитҳое ки бо воситаи хун мегузаранд, ин истифодаи асбобҳои яквақта ва як бор истифода баранда якумаш. дуюмаш ин гузарондани ваксина бар зидди гепатити Б. фақат табобат накардан ва бемасъулиятӣ ҳис кардан нисбати ҳар як шахс мебошад ва дар ҳолате ки дарёфт шуду бемасъулиятӣ ҳис кард, табобат айни дар сари вақт гирифта нашуд, оварда мерасонад ба намин аввал фибрози ҷигар, баъд сирози ҷигар, баъд ба карсиномаи ҷигар, ки дар он вақт аллакай табобат фақат симптоматикӣ гузаронида мешавад ва ҳолати бемор танҳо бо ҳамон таҳлилҳои хун нигоҳ карда табобат карда мешавад. дар он ҳолат таври гузариш аз карсинома ба сироз ва фиброз гузаронида намешавад. пешгирии беморӣ беҳтар ва сабуктар нисбати табобати он мебошад ва на танҳо нисбати бемориҳои зарпарино ё ки гепатитҳо, қариб ки ҳамаи бемориҳо, ҳам бемориҳои сироятӣ ва ҳам бемориҳои ғайрисироятӣ. барои пешгирӣ кардани бемориҳои сироятӣ, ҳам вирусию ҳам бактерияву ва дигар ҳолатҳо дар марҳилаи ҳозира ваксина ё ин ки бо ибораи тоҷикӣ мгӯянд вуҷуд дорад ва истифода бари чунин ваксинҳо метавонад ки одамро аз гирифторшавӣ ба бемориҳои гуногун эмин дорад. ва ҳамчунин нисбати гепатитҳо дар марҳилаи ҳозира ҳаст ваксина ки ин бар зидди гепатити А ва ки фоидабахшиаш хело ҳам баланд мебошад ва дар 10 солҳои 20 солҳои охир нисбати гепатити Б ҳам ваксина коркард карда шуд ва дар бисёр давлатҳо васеъ истифода бурда мешавад. бинандагони гиромӣ, мо имрӯз танҳо маълумоти умумӣ доир ба бемории гепатит пешниҳод кардем. дар оянда ния дорем доир ба ҳар навъи он дар алоҳидагӣ суҳбат ороем. бо умеди он ки шумо низ пайваста ба саломатии худ аҳамият медиҳед, намоиши имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.